Салом алейкум, подписчикои канали Мошинбозор ба номи автомашинаи 010 010. Мана бо ҳам мебинем состояние мошина дар кадом ҳолат қарор дорад. Бисёри додаракон хоҳиш карданд, ки ҳамин 010 моро ба навор бигӣ. 010. 010. Машинаи 010. Салом. Мошина ҳози ман нағз ба навор мегирам. Дар кадом ҳолат? Ком сол ай додарҷон? Хуб, соли 2004. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷат надорад. Хуб, моторш? Моторш 1.5. Газ, бензин? Газ, бензин. Хуб, чанд сум? 21000 сомон. 21000 боз муомила мешавад. Номери телефон? 988 988 88 88 18 18 87. 87. Раҳмат, саломат бош. Занг мезанам, муомила кунем, иншоаллоҳ. Мерседес сечка. Мерседес сечка. Хуб, мана бо ранги кабути осмонӣ. Гуфти гапҳо, молодёжный мошин. Тарафҳои мошина ман нағз ба навор мегирам. Мерседес сечка. Мерседес сечка. Дарош кушодан. Ҳозир ман салон шаяк медорам камерара, баъд чақчақ мекунем. Ком сол ай додарҷон? 97. Хуб, соли 97. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош 2 моҳ шудааст нав. Ҳуҷҷат зна як сола ҳуҷҷат ҳаст. Хуб, моторш? Объем Д. Объем Д. Газ, бензин? Ҳардуш. Гази бензин ҳардуш. Чанд сум? 33 путем бо муомила мекунем. 33 000 боз муомила мешавад. Хуб, номери телефон? 900 39 38. 39 30 38. 900 қатъияне. Хуб, саломат бош, занг мезанам, ака муомила кунем, иншоллоҳ. Опел Караван. Мана бародар ба бозори деҳаи Қизилсаид барои фурӯш овардааст. Тарафҳои мошина ман нағз ба навор мегирам. Раги праги нест. Родной краска Ҳозир. Ма як тарафоша ҳамаша на даршела салонша ҳамаша ма як навор мегирам. Opel Караван. Хуб, салони Караван ҳозир. Салони Караван. Хуб, мана бо ҳам мебинем дар чӣ ҳолатай мошин, состояние ш нағз, баъд не. Хуб, хуб, ку додарҷон, ком солай? Хуб, соли 97, ҳуҷҷатош? То 07 моҳи июн мешавад, ну ба август бигем, то моҳи августла ҳуҷҷат дорад. Объёми мотораш? 1,6 простой. Газ, бензин? Бензин холи. Бензини холи. Газа дидагӣ не. Чанд сум? Боз муомила мешавад. Номери телефон? 918. 918. 42. 42. 41. 41. 44. 44. Раҳмат, саломат бош. Занг мезанам. Опел Седан. Опел Седан ҳозир бисёр мошинои ходовой анд. Бисёри бачаҳо хоҳиш мекунанд. Мана ҳозир ҳама каса тарафҳои мошина нағз тамошо мекунем, мебинем. Опел Седан. Седан. Хуб, мана ба қавли шофёр кондитсионер, телевизор хоб кор мекардааст. Хуб, состояние салона ман ба навор мегирам, боз худатон баҳогузорӣ кунем. Худодарҷон, ком солай Седан? Соли 96. Ҳуҷҷатош? Яксола ҳуҷҷат. Яксола ҳуҷҷат дора. Мотораш? 1,6. Чор чор. 1,6. Хуб, газ, бензин? Бензини холи. Газа дидагӣ нест? Не. Чанд сум? 40 000. 40 000. Боз муомила мешавад? Ҳа, мебинем, бо харидора мебинем. Номери телефон? 919. 919. 11. 11. 47 55. 47 55. Занг мезанам, муомила кунед, иншолло. Навшани. Харидорӣ мекунем. Камераш кунед. Ана Астра Ҷи бо цвети металлик, беҳад ранги базеб. Хуб, мана бо ранги кристалл машҳурай. Хуб, ман тарафҳои мошина нағз ба навор мегирам. Хуб, ҳама каса состояние мошина. Дарш кушода яка. Хуб, салони Астра Ҷира бо ҳам боз мебинем. Салон ҳама тарафа состояние мошин нағз шуро, мошин состояние ш нағз. Ком сола, яка? 2002. 2002. Ҳуҷҷатош? Як сола. Як сола ҳуҷҷат. Чор, мотор як ҳашт. Моторша мегирӣ? Хуб, моторшам хай як медоремш, мебинемш. Бо барои ира клиентош бисёр айда айда имена бо ҳамин ранга. Ина моторша бояд клиент бисёр бошад. Бале, чикиш. Як ҳашт. Хоҳиш кардам бисёри бачаҳо, ки мошинои нағз нағза моторошам. Манам моторш як ҳашт, ане? Гази евро. Гази евро. Хуб, ҳуҷҷатош? Як сола. Як сола ҳуҷҷат ҳаст. Хуб, чанд сум? 45 мегем, савдо мекунем. 45 000, муомила мешавад. Номери телефон? 918. 918. 92. 92. 93. 93. 63. 63. Раҳмат, саломат бош. Майли. Занг мезананд, муомила кун. Бисёри подписчик ои канал хоҳиш карданд, ки астраҷиёи нағз нағз ба навор бигирем. Имрӯз қариб ки бозори астраҷиё шида истодааст. Хоб, астраҷиёи нағз нағз ба навор гирифта истодаем. Додарҷон, кам тараф. Астраҷи Хаҷибек, Астраҷи Хаҷибек. Дарок шудан. Ҳозир ман салони астраҷиро ба навор мегирам. Салони астраҷиро бинем, дар чӣ ҳолат қарор дорад. Ком солай, додарҷон? 2004. Соли 2004. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош моҳи то моҳи мая. То моҳи мая ҳуҷҷатош ҳаст. Моторш? Инжектор як шаш. Инжектор як шаш. Хуб, газ, бензин? Бензини холӣ. Газа дидагӣ нест. Хуб, объёми моторш гуфтем, ани чанд сум? 50 сум аги тиризам. 50 000. Агар қизи Бо савдо харидорӣ мешавад. кунанд, муомила мешавад? Муомила мешавад. Телефон? 905 33 48. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед.